бори нахуст дар шаҳри зебоманзари душанбе маҷмаи истиқоматии платинум плаза имконияти васеъ барои сокинони кишвар муҳайё месозад. Дар пойтахти кишвар маҷмаи истиқоматӣ дорои тамоми шароити мусоид барои зист ва фаъолияти соҳибкорӣ муҳайё гардидааст. аз ҷумла маркази савдо ва хизматрасонии бузурги платинум плаза иборат аз корхонаи истеҳсолӣ ва растаҳои ҳунарҳои мардумӣ, сехи дузандагӣ, нуқтаҳои фурӯш, намоишгоҳҳо, толори мебел ва кинотеатр бо ташкил намудани 1200 нуқтаи фурӯш, таваққуфгоҳҳо барои зиёда аз 600 автомашина бо насби тамоми таҷҳизотҳои бехатарӣ нақлиёти шуморо мисли гавҳараки чашм нигоҳ медорад. майдончаҳои бозии кӯдакона ва гулгаштҳои маҷмаи истиқоматӣ ба шумо фароғати бештар мебахшад. хонаҳои барҳаво бо дизайни муосир ба роҳу тани шумо ҳаловат ва оромӣ мебахшад. маҷмаи платинум плаза дорои мактаби хусусӣ мебошад, ки дар он синфхонаҳои замонавӣ бо таҷҳизотҳои муосири ҷаҳонӣ таъмин гардида, инчунин дорои бохчаи кӯдакона, ки барои таълим ва тарбия, боло бардоштани зеҳну тафаккури фарзандони дуструяки шумо имконият фароҳам меоварад. имконияти хуби соҳиби хона ва ё нуқтаи тиҷоратиро дар маҷмаи платинум плаза аз даст надиҳед. мо мунтазири шумо